азиз боз як навор аз меҳнати халқи меҳнаткаши ноҳияи Ашт. 1 километр 2 километр аз ҳамҷо сар шудагӣ қад-қади роҳ. бинед чӣ хел меҳнатҳо ҳаст. хушк кардани зардолуҳо ҳаст. чӣ хел қайд кардем, зардолу кам шудагӣ аст. як дона зардолу ҳам имсол намеравад ягон тараф, намепӯсад, ҳамааш куркайд мешавад. бинед хел зардолу то ман аз ноҳияи Ашт аллакай аз марказаш биромадам, то марказ анам ки қади раҳ рафтагиам хел зардолу хушк карда истодаанд. мавсими зардолу хушк дидед. он тарафаш наравам акун, ҳа гарми бад шуд. ана дӯстон, ин халқи меҳнаткаш аст, халқи ноҳияи Ашт. дастатон дарда набинад. халқи меҳнатдӯсти тоҷикистониҳо, марҳамат. бинед дидед як баҳотиед ба ин меҳнат.